Салом алейкум, подписчикои канали BattleGo, майдони батл. Як рӯз пеш ай батли 0 грамм Марио ва иммигрант Оазис гуфтум як видео кунам, шуморо як бор дига хотиррасон кунам ки пага батлай 17 март соати 13:00 дар клуби Прайд марҳамат кунед, ҳама каса биёен, ду батл мешава, батлои беҳтарин мешава, якум реванш мешава байни 0 грамму Марио ва гуфтум видеора пурра кунам ва кирои пурра кардан якбора ба якчанд комментҳои мондагитон дар видеои охирон бо ҷавоб бугум. Мақсад видеора пурра кунем. комментҳо бисёр шуде. Сай раҳмат барои бисёриҳое ки комментҳои туғрӣ мондестиянд ва як чизи аниқа мехоҳанд ва дар ҳаваё мо гуфтем конкретна ответ битем. Сар мекунем комменти якум. Сунатик Мирзоев: салом алейк ака, ҳамун кепасо азяра таклиф ки илтимос кати ягон батлери созмоныш. Сунатик Мирзоев бародар, кепасо азяра ма занг задам. ӯ бародар дар шаҳри ту зиндагӣ мекуна. Дар занги ма амхалӣ ҷавоб дод ки насиб карда боша дар ҳамин наврӯзиҳо чӣ мекуна, ба душанбе мебиёя. Душанбе ки омад, албатта гуфт офиси да мебиём, биёя, мо катиш як суҳбат мезгаронем. Саволи дигари Идрис Хушмуродов: салом алейк. Ака Элон, такой вопрос. Вы не можете, чтобы сделал так, чтобы решал все? А так все батлеры будут против, я уверен. Если не трудно, ответьте. И бародар мехоҳад ки мо як хеле кунем ки мухлис решат куна оқибати батла. Не ки бо худаш гуфтае ки батлеро противанд ва хоҳиш кардае ки дар ҳамин саволаш ҷавоб диҳем. Бародар Идрис Хушмуродов, мо ай кадом сабаб наметавонем мози мухлисора ҳамчун довар мондан. Ай ҳамун сабабе ки мухлисои репи тоҷик, мухлисои батлеро ҳамун хеланд ки ва ё кумиршона судид мекунанд ани батла ва ё просто ҳамун батлер маъқулаша ҳамуда овозша мемона. Ай ҷиҳат, ай дигар ҷиҳат любой чӣ мегӯянд мусобиқа, муҳориба бояд довар дошта боша. Ай ҳамин сабаб ответи ма туда ҳамиае ки мо наметавонем мухлиса довар мондан. Ака дигар организатсияро намедонам, мо намекунем ира и мо наметавонем ира. Саволи дигари Фарух Давлатов: салом алейк ака Элон, энфавика даъват кун ака як бори дига кати шамик батл моненшона. Фарух Давлатов гуфтанем ки энфавик коргари rep.tgi бо доди худо ҳамкорӣ дора ва ба фикрам ба майдони батл омадан наметавона, барое ки ӯ ҷада ҳамкорӣ дораву ба фикрам бо контракт дора ягон хел. ҳамин сабаб ма ин чиза ягон хел ҷавоб надорам. Агар энфавик биёя кати шамик, мисол агар ҳамин бачаҳо биёянд бигӯянд мо батл мекунем, батли моро организоват кунед, мо хурсанд мешавем барои гузарондани батл. Энфавик як талантае ки соли 2017 якум боре ки ма вая дар лига батлеров дида будам, ма гуфта будам ки ин бача чизе дора ва ҳамин чизам муайян шуд ки вай ҳозир як чанд бор чемпион дар муҳориба шуд дигарда. И ай ӯ бачаҳо вобаста, ай мо вобастагӣ надора. Агар хоҳиш кунанд, мо мемонем батлан, не ки агар накунанд, и ай мо вобастагӣ надора. Саволи дигари Франческо Фақир: салом братум Сайдакбар, як хоҳиш дорам, агар памяткат тинч боша, ё гена батл даъват кӣ. Франческо Фақир бародар, ё гена батл даъват карданда чӣ хегӯ, ма зангаш зада будам, ё гена бародарем, рафтуомади хуб дорем.
Яқуб гуфт ки ман ҳозираш да нашод батл ҳичи гуфта наметонам, истироҳат кардаистам ва ба фикри ма дар эҷодиёти албоми навай то чанде ки ма дарак дорам. Саволи дигари Мустафо Раҳмонов: акаи Саид сози хуби, ака райдера кати ёген реванш кун, ака ман Мустафоюм, зур меша агар ҳамин савол да ҷавоб ди, ака илтимос. Мустафо Раҳмонов, райдера кати ёген реванш мондан и ба фикрам невозможное, ай сабабе ки райдер ба фикрам кати ёген дигар реванш намекуна, ёген батл бромадан хоҳиш надора. Райдера ма катиш алоқаву рафтуомад надорем. Салом алейкем дар ҷое ки дидем я дигари уна салом алейкему нисбати хоҳиши батл кардани райдер на танҳо кати ёген умуман ман дарак надорум, бача мехоҳа батл кардан ё намехоҳа. Саволи дигари Сафар Р: брато Мелон, илтимос ответте ҳамин саволи ма да худат батл бромаданӣ нестӣ? Сафар Р: бародар, ма худам батл ҳозирашда бромаданӣ нестам. Сабабош ҳамае ки ма батл карда наметонам, якумаш. Дуюмаш ки худам майдони худам да батл бромада наметонам. Сеюмаш ҳаме ки шахсое ки кати мисол ма батл кардан мехоҳам неву, агар ма батлам бикунам, у шахсо мумкин кати ма батл накунан ва организатсияи и батли мисол мара кати ягон каси дига ман намедонам ки ба калам мегираву. Мақсад ма ҳоли батл кардани нестам. Саволи дигари Silver Original: видео батл ки мо ай хуҷандем наметонем иқараҳ да брем, агар буфора офисуи кун да хуҷанд майдони батл да хуҷандам бишавад чӣ гуфти ошно админ тра мегум. Silver Original видео батл намуди видео батл дар RapTG ҳастай. RapTG видео батл гузарондестай, уже дута сета гузаронд. Метонен дар RapTG муроҷиат кунен ва ё видео батл гузарондестан. Нашод вае ки мо майдони батл дар хуҷанд ташкил кунем, ҳозирашда ҳичи гуфта наметонам тона. Агар ҳамахе пешрафтан гирему дастгирӣ ай тарафи подписчикову ай тарафи спонсоро зиёд шава, албатта ки дар вилоятҳои активни ҷумҳурии Тоҷикистон активни нисбат ай тарафи мақсад батлеро шава актив нест, мо албатта рафта мезгаронем, кӯшиш мекунем, ки ваъдаи қариб наметиҳем. Мумкин 1 сол пас, мумкин 6 моҳ пас. И вобаста ай подписчикои мо мекунад. Ба ҳамин тамом ҳамин қадр савол ҷудо кардам гирифтам, барое ки ҳамин ҳафта дуюм баяй, дуюм видеоай, қадр саволи бисёрам нашидай. Кӯшиш мекунем ки ҳамин барномаро тест кунем. Ва дар охир бояд бори дига мегум, пага 17 март соати 1:00 1:00 дар клуби Прайд назди цирк батл байни Эмигрант Оазис ва Марио 0 грамм мешава. биёем бачаҳо батлерои дӯстдоштатона дастгирӣ кунед. Ва чӣ гуфтанем ҳамун шахсое ки дар комментариҳо менависанд, як комментария бисёри бад шидестай наку меген. И як чӣ гум феълае ё ки як ваи инсониятае ки на танҳо ма бисёриҳо ҳам халӣ мекунанд. Илтимос ҳар як чизда задиратсия накунем бародаро. биёе ай ҳар як чизда задиратсия кардана дастгирӣ я дигаримон намекунему, ҳақоратам камтар шава. Илтимос хоҳиш мекунам ба дар комментария ҳақорат кардани ма ва ё ягон каси дига, ягон кас да шумо раҳмат намега ва ягон чизи шумо зиёд намешава, ё ин ки зурии шумо маълум намешава. Барои ҳамин ай шумо эҳтиромона хоҳиш мекунам ки
видеомона максимум ба лайк дизлайк ацинид кунен. ма нисбатаи камбудиём хурсанд мешавам дар комментария бинависен. ана шуд ҳами и хаям хе одат шидагиай. Касера раздражат мекуна бахшиш. боқӣ сарбаланд боше, ҳамата пага интизорам.